медонам ки гоҳҳо нороҳат мешавӣ. андӯҳ дар қалбат мешинад. чунон хаставу дармонда мешавӣ, ки монанди кӯдаки беқарор гирья мекунӣ. шояд бо ҳамин ғаму андӯҳ ба хоб равӣ, аммо мутмаин бош, ки Аллоҳи мутаол ҳамчунон дар тадбири кори ту ҳаст ва хобаш намебарад. чӣ басо агар ҳикмати Аллоҳро мефаҳмидӣ ва медонистӣ, ки ин ғам ба хотири чӣ аст, на ба хотири ғам, шояд аз хушҳолӣ гирья мекардӣ. бештар аз оне ки ба тадбири худат бовар дорӣ, ба тадбири илоҳӣ бовар дошта бош ва мутмаин бош, ки ҳар чӣ иттифоқ меафтад, барои ту хайр аст. хоби хуш, дӯстони азизи ман.